Дар видео демнагӣ накуненда. Одам ори газен Трамп инсони марам инсону репери мега каз мекуна репер буданаш. Он намуҷода. Биё рӯзи чорум ки суннату чоҳ мешава чӣ хо видео да хеле гап мезани ҳавои даҳанен. Вақт не о фурӯхтагӣ ай реперо фурӯхтагӣ ман 100% медонам ки фурӯхтагӣ. Кап всегда трекои ишқӣ ғамзадагӣ. Ман хостам ки камтар одам пешравӣ шава, шава. Мара ягон одам ёрдам кардагӣ нест дар ҳамин соҳа. Мухлисоми надорум ки мара мухлисон дастгирӣ карданд. Хушбахтитонро мехоҳам, тансиҳатитонро мехоҳам, зиндаву сарбаланд бошем. Туйда омадагӣ бад онҷа ба филм камера дағал дидам. Ассалому алайкум ба кулли подписчикони канали Файзулло Шоу, он канале ки бемаъне ая шумо мухлис шида мекунем. Чӣ хеле шумо гуфтем бадик бадик бадика фарёд гирам бадика бади туш дақаб кардем ба иҷозатнома омадагӣ радноё 10 минут вақт дорам меравам. Салому алайкум бародаро, подписчикои канали бародарамон Файзулло Шоу, зиндаву саломат бошед. Чӣ хеле шумо хостем ки бадика фарёд ка ин барнома аз баландиҳо части 20 мешавад, якум меҳмоне ки дигар бор дар барномаи мо иштирок дорад ва бо хоҳиши шумо беҳад баъди туи хоҳиш кардам ки бадика файрод кар. Ва ман ранги дигаро мумкин саволе ки ҳозир шидаса бад бутам, аввал саволе ки ман метавонам саволро метавонам. Таи комментарии видеои твиттерам партаги мумкин 1100 та комментарияй ҳамаш дилрабор ака нишон медиҳем. Ту чо кардаги ки ҳама ман дилрабор мепурсам? Чи туйда омадагӣ бад онҷа ба филм камера дағал дидам. Ти ягон хел слевка кардӣ, чӣ коре кардӣ ба филм камера ман дилрабор пурсидам? Ман реп хонда будум охи, репа хондум ки мақсад рӯзи туим омад. Ҷа ман кофтко да задан ам видеои туя ки дидам. Беҳтарин ва дар таи комментари бовар мекунед як 800 та комментари қариб бародар додарҷон хушбахтита мехоҳем, сарбаландита мехоҳем, зинда бошӣ ва ба ҳам мухлисое ки ба ти хушбахтӣ хостанд, сарбаландиву хонаободӣ хостанд, чӣ гуфтанишон? Ҳазор омади калон марам ҳамин ранги шумо хушбахтитонро мехоҳам, тансиҳатитонро мехоҳам, зиндаву сарбаланд бошем. Айн маълум шуд ки баъди видеои твиттер омадан маълум шуд ки мухлисои ту дар Федератсияи Россия камаш будаи. Барои чӣ гум? Барои чӣ? Барои чӣ ки кадоме ки нарисондагиай асосан мардуми Ҳамадонии Кӯлоб, мардуми Файзобод боло, ҳамин мухлисои дар Душанбе будагӣ гарин бисёр тамошо мекардиянд. Акай ки баъди чӣ ба консерт намеояд дар Кӯлоб монӣ, чӣ ба дар Хуҷанд намеояд консерт монӣ, чӣ ба дар Файзобод, дар Роғун, Нуробод, Қирған инҷо консерт намемонӣ, беҳад саволо бисёр шид ва ман ба хулоса омадам, мумкин шояд дар Россия бисёр тамошо кунам, не ки ин хеле саволо ки бисёр шид. Ки мисол творческий студияро медонӣ, дар оҷа медрои мисол 50% на бигем ай ғарибия, 50 та дигараш ҳамин мисол Тоҷикистон бо ина Турсия бо дигар давлатҳо масалан. Назар шид ки аудитория ту половина на половина тақсим дига. Беҳтарин. Ин ҳам хуб ай вақти тонистани аудитория ҷамъ кардан нимша дар Россия ва нимша дар Тоҷикистон. Ва айни замон як савол ба дидам. Баъд як муддати як ним соли охир дар хайпай. Дар хайпай баъде ки рости баъди мизи реп 1-2 баъди уже шумихаш баланд шид. Вақте ки аналитикои додихтоб ромадан гирифтан, уже шумихҳои баъди хесан гирифт ки мисол нафаре ки дар байни як моҳ тонист ки 10 000 подписчик ҷамъ кунад, нафаре тонист дар байни як моҳ 7 000 подписчик ҷамъ кунад ва аудиторияи трекош баробари треко ранг рафтесан хусусан. Ва ту гуфта метавонӣ ки дар хезондани аудитория ту ва каме дастгирӣ кардани ту додихудам саҳмгузорай? Хелае ки ма бигем ай мухлисоми надорум ки мара мухлисон дастгирӣ карданд. Мисол пирай репер не ки дар мизи реп ҳам иштирок кардам, бисёр буданд. Агар айхе мешидам, во мехестам. Агар ай во вобаста мешид, не ки ма ай мухлисоми надорум ки мара дастгирӣ кардан ба ҳамин ҷара омадам. Мара ягон одам ёрдам кардагӣ нест дар ҳамин соҳа. На аз ай ҷиҳати мисол реклама ё ягон чи. Вообще умуман мада ёрдам кардагӣ нестам. Ҳар чизе ки шидагӣ аст, значит баъди меҳнат кардагӣ ба дастҳои худаш, хеле ки мардбачаҳои ғариб дар Россия ба дастҳои худшон меҳнат мекунанд, кор мекунанд, баъди меҳнат кардагӣ, кор кардагӣ ва ба ин уровень, ба ин қур омадагӣ ва сабаб мухлисе. Баъди кори худша беҳад дӯст медора, кори худша беҳад дӯст медора. Ман чиш фаҳмидам ки камтар бекор мона текст менависонам. Текст менависонам ва хулосаи охир Ҳамин савол рафтам, ман метавонам рӯпаротон мекунам, метавонам шумо ки вақт намехостем ва айна ҳол саволдам. Ҳамин байни шумо Фред Макс камтара гапотон нохомиш буд. Ҳамин савола намехостам бардорам, чунки ода ҷо бо ва ё нарисондан сар мекунам. Ҳамин чӣ ши дар охир? Рости рост шаб магар мо ягон чи душман нестем, мисол ягон бадминиам нисбати якдигар надорем. Вақте ки мисол ман хостам ки камтар одам пешравӣ шава, мисол чӣ шава, даже ман ҳамин корро вақти кам хичон бигӯям намедонистам. Ман як хеле ход кардагим ки хичон намедонистам даже. Ин шоу будага родной ва ҳамин Фред туи тидахша кишт ай рақса. Ис мезанад дига, ус мезанад дига ахша. Аммо Фреда чӣ гуфтанд? Бисёр бад нахона ребюги. Э бихона, ман гуфти гапу пешравӣ ҳамаша мехоҳам. Ҳаматон пешравӣ кунед. Зинда бошем ҳама додарин ва ман мехоҳам ки шумо дар оромиҳои баланд бошед. Ва як саволи дигар. Айни замон баъди дар чӣ кор бор машғулае ва корбори санъат чӣ хел рафтесай? Беҳтарин созо зирашда ҳаракатҳоро камтарак сис кардагиюм, барои ки яду плано ҳаста нашуда мире. Иншалло оли сараш мекунем. Беҳтарин. Баъд дигар клипҳошам соз мезара, фарқ надора, ӯро бе кадр съёмка мекунам, ба кадр съёмка мекунам. Это данный момент ма кам-кам нигоҳ мекунам, да, кичокизак нормал мезанам. Ман фикр мекунам ки ая ки MP3 мекунӣ, лучше 10 трек ба ҷои клип. Чӣ ака? Клип MP3 мебурӣ ку, ҳамин 10 трека ба клипш бур, фаҳмидӣ? Метавонам, ман ҳамаи трекҳоро метавонам ки ба клипш бурорам, не ки клип, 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 клип уже неинтересно мешавад. Не, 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 бовар кун. Неинтересно мешавад. Мисол на ҳаста, охи Фабик мисол дар 2 моҳ, 3 моҳ якта клип мебурад. На канали Фабик ма хандагиам, дар байни 27 рӯз 8 клип партага. Ва дигар дальше хаб. Зато 45 доллар аудитория. Не, мисол хай на 8 клип партои, мисол бо на як сол дигар хаб кунӣ, хеле мешавад. Мисол ака ҳар як трек та клип кардан мегирӣ, бемаънӣ мешавад. Клип неинтересный мешавад. Мисол на ҳасти одамое ки ҳар рӯз намехе клип партоесан, 10 000, 12 000 боло намехезад. Зинда бошӣ. Зинда бошем. Рафтомади шумо қатъи Макс. Эке тапор, хулиган, беспредел. Ва гуфташ хулиган реп тоҷик чӣ хеле? Созе? Мешинем як ҷо. Макс ё хондан ёд мебурад, ё парто ягон ҷо. Не хондан, соз мехонам. Ёд гирифтеса, а? Не, соз мехонам. Шӯхиш мекунӣ, Макс додара. Як савол Маликда. Вақто ки наблюдать кардесам дар карьераи ту, аввал эфирҳои гарин нишон мекардӣ дар инстаграмат, ҳозир агар ягон кас фарёд кунад, маҷбурӣ надорӣ дар эфиришам ту нашинӣ, хеле нест дар эфир. Сабаб ҳамун зиндагӣ? Не, мара мисол ягон майда мешад намекунад зиндагӣ. Чизом. Просто худам уже ҳамин одам ки ҳаёта фаҳмид, зиндагиро фаҳмид, бо мнениёш дига мешавада. Намехоҳам ки бисёр худма нишон бидам. Беҳтарин. Ва уже одами зандор, хиср, хуштоман, қайсангал, бача дигар кам-кам шарма ҳаё меяд. Баъд дигза мекашад. Баъд яши як савол мара ба худо мегӯм, ин савол ҳозир хишам метавонам, шумо гӯшем, дигар савол матем. Ман комментар ҷо мегам, баъд дилрабора гирифтай. Не, ман мақсад ки нашуд ҳеҷ чиза гап назанем намешавад. Не, як гап назанем мешавад, ҳамин саволро мара медонӣ чӣ кардам? Ман ҳар рӯз ҷавоб медиҳам. Ҳамин ҳои оне тамом, хеле ҳои оне. Чун? Инҷа оё шояд. Ва мегзарем. Саволи дигар. Муаммо, Дилрабо қайсангили чи аре дорӣ ку Файзобод? Мақсад ман қайсангил шавам. Ҳамонро гирифтаги саволи дигаре ки подписчикон даган. Гуфтесам ку ин чизам хеле муаммо монам. Дар зиндагӣ лишний ягон одам кордора мешем ва зиндагӣ зиндагӣ додарай. Ва як савол, баъди ту дар ягон ҷо кор мекунӣ? Ва мара мухлисо гуфтанд ки баъди дар ягон ҷо кор мекунад ки кам маълумот мекунад, шояд ягон ҷо кор кунад. Ҳам кор мекунам, ҳам донишгоҳ мехонам, ҳам реп, ман ҳама тарафам. Короче, меган мардака чил ҳунар мегаш меган? 40 ҳунар. Баъди 41-та дорад. Бисёр, агар ҳунарро ҳисоб кунем, бисёр. Ва данный момент чӣ хеле трек айти ждать намухлисон? Ҳамун кап всегда трекҳои ошиқӣ, ғамзадагӣ. Ғамзадагӣ. Ва ин Душанбе продакшн ҳама минусоша удалить кард ва ай канали ин Душанбе ҳамада айноми чи жавоб омад. Як шона ки мисол кардаги, мисол кардага тидам омад, естественно, ва ҳамон жавобҳоро гирифтан не? Ман гуфтам, нагирам. Вақте ки омад, ман гуфтамш, ки наги, Шабозам, ака Шабозам. Ай мара рости гап задан, ман тара канал медонам, ки аудитория ман гарани мурда. Канали ман баъди сета хӯрдан нам хеле шид, ай трамплин меғалтид, нав мезанӣ, нав хезон додем, ай 1000 просмотр 91, 93 медод, боб хез ба 46 зад, бо умра нам нехезуди, 76 хезондем. Мумкин хай зарар овардан, яъне ки ма мухлисон мара намемонанд ғалтида. Мисол, вақте ки ам хеле проблема мешавам, хеле чизо мешава, наоборот, дастгиришон сахт мешавад. Бо умра ма аҳамият додам. Қатъи ака Шаҳбоз филм мешавад? Насиб. Ва ҳама мара мепурсанд, ки Фред, Бадик, Ҷураи Ҷониян чиба филм надоранд? Ина Бадик, ман нестам, Бадик. Тайёр кардесем. Мешавад. Охирон савол шояд бишава барои Бадика: дар историёт касеро қурачапак кардеса дирӯз, хоино фурӯфтем она? Канал намони, видео ки нашуд. Не, мара темара, мисол, на темаша нак, мисол, байни химон да калон фурӯхтагия ки? Не, о, фурӯхтагия, ай реперо фурӯхтагия, ман 100% медонам, ки фурӯхтагия. Моро баъди камера обсуждать мекунем, касе боши мурдӣ, шӯхӣ мекунем ва Эура гап задан намеша охи. Туре. Эура, мисол, на худша гуфта мешава, на, мисол, публично гуфта мешава. Мақсад ки оли вақтш биё, ҳама чӣ маълум мешава. Криса. Криса. Хати дар канали Амзал, ки тоҷик тоҷик чи каналаш? Тоҷикон Медиа. Тоҷикон Медиа видео кардем ва ҳаму барномаи қади аввай кардишта писанд омад. Чӣ хел, ака? Барномаи қади Тоҷикон Медиа карди, хеле условиё дорад ку, мисол, занг занг хеле кард, ҳамда писанд омад. Шарти барнома буд, ба фикрам. Шарти барнома буд, хеле маҷбурем занг бизанам. Туғри. Ва қади Доди Худо барнома доштидӣ, на? Чӣ барнома буд ва саволҷавоб дар бораи чӣ буд? Дар бораи, мақсад, ами реп, реперое ки аями Ютуб сум мегиранд. Мисол, чида мега, вақте ки сум мегиранд, уже бо қарз мепурсанд, мисол, сум мепурсанд, ҳамун суми гирифтагишон, мисол, намерасонашон, нашуд ҳамин чизода. По-моему, ака, намегум чи, хай медонем ки мушкилан. Ман мегум ку, бо мегум, ки нами 90% блогеро, реперотон қашшоқен. Битакантон сум надорӣ, асман. Ман гуфтам, ай чи ҳисобаи. Ман мегум, то асман намереза, бо ми катагишона бохи менависонанд кунам, хеле мегӯям, ҳамаи корма партом, нами калитаи мошин, ягон мошина бутумеш, ягон кашида бутумеш, дамдумеш будам. Баъд як чиз дига, ами ман хостум, ки видео кунам, ами дар канали худам ҳамун видеоро кунам. Мисоло, нашуд. Ами реперо, ак ман гуфти гапо, блогеро дар кор надорам. Ами қадар гуфтанем, ки худтона реп дар хуш накунен, ягон ту блогеро мо дар проблема накунен, ама хел, мисол, баъд реперо дар гуфтанем, ки чӣ ка ами ай дастат ягон кор нами, яъне ягон кор карда наметавонӣ, хеле фақат видео даинам, хеле гап мезани, ҳавои даҳанен. Вақте мебаранд, хеле ранги мирғи парт карда, инумутарин. Ба номи Парвардигор, унум хелен гап назанем дига. Шумо ай пишти реп, валлоҳ, немхе репери мега, отказ мекунад репер буданаш, унамуҷода. Намегам. Ба Худо қасам, отказ мекунад. Мақсад ки хеле дига воҳимагӣ накунен, хеле дар видео демнагӣ накунен да одам ори газен. Трамп инсони, марам инсонам, ҳамуқа мухлис, ҳамуқа одамо инсонан. Ту ягон шохи дами зиёдтӣ надорӣ, хеле путат накунен дига репдао, гапҳои биланд назанем. Да ман ҳамин гапҳоро хостум аден видео кунам барои канал. Не, мақсад ки накунен дига да, ягон чи нестем, ба Худо. Мақсад ки дар ҳаёт ҳам гап мезананд, пустоянд. 100%, кайфш накунем, гуфтум. Мақсад, сумера ки мегирем, кайфш накунем. Беҳтарин. Ва ту тиги блогеро кор нагирем, ман ме одаме ҳастам, ҳама ҷо кор дорам. Не, трепера ман сиба фигр. Ва туғрияк, охирон савол да баъди, ба баъди ки хушбахтӣ мехоҳем. Дар туиш хай агара таманнёт кардем, бо ҳамҷа мегем, ки Худованд беҳтарин зиндагиро насибш кунад. Чтобы ҳамин кругои гирдаш мисол дараи бад не, дараи рост мисол баранша биёранша. Яке одам мегӯянд ки мисол репер бидан ин вая лично ма ҳамин фикра дорам ки репер бидан ягон ҷои зазорӣ надорам. Мара ҳамаи дӯстон реперанд, ое ки банг мезаниву наша мезаниву арақ мехӯриву дигар коро мекунӣ, шабогардӣ мекунӣ. Репер бидан хубе ки дар ҷо ҷамъ мешавӣ, корро буд мекунӣ, маъсият мекунӣ, камтар зиндагита пеш мебарӣ. Хеле як вариант мисол ҳаматонда быз бошум, мисол ин вариантҳоро нигоҳ, ё дыз бошум, ё бангӣ бошум, ё ки мисол репер интихоб кунем. Ҳамаям года репер хуб, мисол ҳам реп ман мехонам, ҳам фоида мегирам, мисол ҳам се-чор ошиқе ки мисол гӯшу мекуна, ғамшона мебурам. Беҳтарин. Ва ман ҳамин хулоса омадагим ки мисол морам ҳамин корро кам-кам заниматься мекунем, мо ай хафои чиз пасай нестем. Ҳамин хел мебинӣ ки як мисол ягон чи мешава, ягон сафарот мекунем, барнома мекунем, шо ба ин канал нағалтабу дар чи кор бори зиндагӣ даем. Ва ба баъди ка гуфтем ку таманниётҳои хуб дорем ки мисол дар ин соли 2022 пешо 2022 мешаванд, баъди ба филм 2022 уже сар мекунанд. 22 дар 2022 барнома қуллаҳои баландтарин барасад ва чӣ орзу таманниёте ки доранд ҷомаи амал бошад. Ҳаминҷа дар Фаришта дар респекте дар Питера кор кардеса меҳнатӣ нафта. Респект. Фаришта на респект. Ба худо зиқ мешем, хай дураем мо Худо нигаҳбон. Э ҳа ура мегита. Э зинда бошӣ ба худо ман наобоядум заде. Фаришта. Зинда бошӣ кор кардису? Стройка да? Фаришта тахта стройка кор мекунам. Не, гуфти чӣ кор кардиса? Кор кардиса, дар ҷои кор кардиса, дар кадом кафе чӣ кор кардиса? Он насиба ки мерамонӣ мо. Манам Раҳким Баҳорӣ да насиб карда боша иншааллоҳ. Рем як ду моҳ стройка да кор кунем. Ча азоб ша бифаҳмем, мақсад боз райдан. Бабо терко ханашане. Ма дар стройка чорум этаж. Э просто барои ғарибӣ. Беҳтарин мезун мешам, масалан теку бо ба эмоция мешавам да эҳсос карда мешавам. Вай баъди хоҳиш мекунем он треки баъди туиш хонда, треки при як дард ғам ва дар ҳамон туи баъд ки баъди дираба омадабдай ҳоҷ гуфт агар мешавад. Туи дар канали ма ҳаст, дар ҳамин охир ссылкаш мебарад тамошо ши. Мара савол натанед ки ба 150 000 просмотр зад. Ина 50 зад, ҷон бурак шавам. Бурак шавам валик. Ва трек ҳам трекам мехонам гӯш мекунем. Ту нарафти ай дилам, намешидай фаромӯш. Ман зан гирифтам ӯро, ҷудо кардум ай шуш, ки азоби кашидаи чандсолаи маракаша ба ман шӯхӣ кард, марам гирезондум мазаша. Фикр кардум сӯхтани ӯ ба дардом малҳам мешава. Биё рӯзи чорум ки суннату чаҳ мешава. Чӣ хостан ман нагӯ, чизе надорӣ талаб кунам. Биё ҷомаи шаҳима кафани танат кунам. Як замоне фатай танат пораи кафанам шид, як замоне хабар омад ёру соҳиби фарзанд шид. Ханда лавои ту да буд, гиря чашмои мада. Иқа бераҳмира ки ёд дода дилрабои мада. Қаҳр кардӣ рафти хита мада бегона кардӣ. Фаҳмидум беқадрӣ маақибта нигоҳ накардӣ. Наре ба орзуҳом ки ба боди сабо рафт. Чӣ фоида гирифтӣ мара да ишқ девона кардӣ. Беҳтарин ва кадоме ки ошиқи прай дард ғамай композ шикарад мевагирак музика феомади мо дуруни реп намедирахшам меёвам. Худованд нигаҳбонтон бошад. Канали Фаридошоу буда. Ҳамат хоҳиш мекунем ки 90% аудитория видеои мара одамои подписаться накардаги тамошо мекунанд ва инчунин як баъд дигар ҳастанд одамое ки бе подписаться тамошо мекунанд. Охири канал дар баъди ки хеле реклама дар кор нест, чаро онҳо одамое ҳастанд ки мекунанд мо каналша кулача каналша мемонем. Бидроем подписаться кунем, хоҳиш мекунем, просто подписаться кунем, я лайки, я комментарий монем, мо басем ода. Ҳамаш баҳри шумо. Ҳатман подписаться кунем, лайк ва комментарий аётон набуд бародар. Худованд нигаҳбонтон. Зинда бошед.